ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад шумо сурат маълумот шуда дар ватсапи экранмода рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Дта Camry 2 ҳастай ки американка срочна фурӯшӣ ҳастай. дӯстони азиз, ҳастай Opel Vectra B, яъне ки Opel дутии сотка ҳастай фурӯшӣ бо нархи арзон. ҳастай Opel Sedan бо нархи арзон ҳастай. дутаи дига Opel Hatchback ҳастай ки бо нархҳои арзон. дӯстони азиз, ҳастай мақсад ки Tiko фурӯшӣ ҳастай ки бо нархи арзон, састенои зур, сечкаҳои объёмни ва прайсҳои бо нархҳои арзон ҳастай. ҳастай Opel Vectra ҳастай светои сафед ҳастай. ҳастай мақсад Hyundai Porter ки мошини боркаш ҳастай. тракторои беларусски фурӯшӣ ҳастай. дӯстони азиз, Lexus ҳастай фурӯшӣ ва дигаран мошинои советски ва аз территорияи Москва ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Опшини охири навор ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 104 сомонӣ. мо бошад навор ҳастан мегӯем маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Dta Camry фурӯшӣ ҳастай ки ҳардаш американка. дӯстони азиз, якташ мақсад ки SK кадаги аст, якташ мақсад ки мақсад XL ҳастай. ҳардаш американка. дӯстони азиз, солҳои ҳардашон 2008 ҳастай. бензинай, моторшон 2.4 ҳастай. коробкаи ҳардаш автоматай, ҳолатшон беҳтарин аст. дӯстони азиз, SK кадагиш 6 моҳи дига ҳуҷҷат ва 6 моҳига танировка дорад. Электропакет, консоли балоношам ҳолати кори ҳастай. ҳова дигариша дӯстони азиз, соли 2008 дигариш мақсад ки BS кадагиш ва иш документош ҳамин моҳ буд мешава уже. ҳардушон дӯстони састиянашон зури бада. S кадагиш америка 110,000 сомон аст, боз арзон мешавад ва инаиш 90,000 сомонӣ аст, инашам бо муомила мешавад. ҳардушон қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. дӯстони азиз, ҳардуш американка. дӯстони азиз, мақсад ки ҳардуш беҳтарин ҳолат дорад. S кадагиш америка 110,000 мегӯем, бо муомила мекунем ва дигариш 90,000 сомонӣ аст ва ишам муомила мешавад. якташ мақсад 6 моҳу танировка ва 6 моҳ ҳуҷҷат дорад, яктагаш мақсад ки ҳамин моҳ уҷраташ буд мешавад мегӯяд соҳибшумошин дар беҳтарин ҳолат аст. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуна 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. ина мисол Toyota Camry мехаридем американка, ина баъри шумо Multirol мисол ҳама чӣ доштиянд. балоншам пачка. ҳардуш фурӯшӣ, якташ 90,000 сомон, якташ 110,000 сомонӣ аст, бо муомила мешаванд. фақат одамони конкретна харидор мегӯяд занг зананд, бо муомила мекунем маромад. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар кузофи Sedan светои сафед. соли парвишаш 1990 ҳастай ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нахадо ҳастай, ҳуҷҷатош буд шудаги ҳастай. балон мегӯяд 50%, алиш намешавад то қасуми холӣ. мошина хай моҳика накарда сурат гирифта, хай мошина састияни зура, на безеба миёнае созае. нархи мошина мегӯяд 16000 мегӯем, бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Баракат даҳ. 16000 сомон аст, боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшуна 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. Opel Sedan 92 сол, светои сафед, 16000 сомон аст, боз муомила доштааст. маромад шахсоне ки мехарин мошинчаи арзон, занг занем, маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, ягон мошин барои реклама кардан, дар рақамҳои болобуда 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизе ки барои фурӯшӣ бошад рӯй кунем, реклама мекунем. лайк аз ин наворро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастай. дӯстон, Opel Vectra B, яъне ки Opel дутии сотка. соли парвишаш 2000 сол ҳастай ки сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро-4 дорад. объём мотори 1.616, коробка механика. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд 1 моҳи дига мондаги аст. 4 балоншам балоншам не ки алиш мекунем, барое ки уже безеб шудаги мегӯяд, мақсад ки миёна ҳастай. хоҳем алиш мекунем. ҳуҷҷатҳои мошинам 1 моҳи дига мондаги аст. мошина краскаш хай соза ҳастай. салоншам тоза ҳастай. нархи мошина мегӯяд 45000 мегӯем, бо мегӯяд муомила мекунем, срочна сум наркудаем. ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Саробда. нархи мошин 45 шуда, бо муомила дорад. 2000 сол, беҳтарин ҳолат, гази Евро-4 механика 45.
ин ами рақамҳои Россия ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳои 00 WhatsApp дорад. Ин мошинча одамое ки мисол мехарен ҳамин Opel Vectra бе сотка нархи арзон кардӣ. Соҳибаш мегӯяд ки хидма мера мегӯяд 55000 мегӯяд гирифта будем чанд хата пеш. ҳозир сум дар кошта мегӯяд арзон мондиян. Ҳамира мегӯяд 55 хомон гирифта. Мошин хай қадр қоматаш хел соза. خب شخصانی که میخرید صورت با ارزان میگن میکنیم سراشنا سوم در کنیم مرامت بیشتر معلومات فروش از رقمو گیریم. میگذاریم با چهارم ماشین فروشی اوپل وکترا آسای بادرون که اوپل وکترا سال باریوشش 1995 هست که سویش فروش گاز بنزین موتورش 1.8 لیتر کاروبکاش مکانیکی ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. راست میگم ماشین چی расход نداره نشه نگفتیم برای همین کدوم تا که میخریم بزنگ زنیم ماشین میگه توقع سومی خوله میگه علیش نمیشه میگه ماشین میگه سایسیش میگه نرمالی سایسیانی علیش نه توقع سومی خولی нархи мошина мега 24000 мегем бо муомила мега дар назди капоти мошин мекунем ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Колобда. Нашуд ҳуҷҷатам ягон чӣ гуфтагист нархи мошин 24000 сомон аст бо муомила доштаем. Ин ҳами рақамҳои дастишон соҳибшон 1164 шахсоне ки мехарем маромад занг занем. одамое ки ҳамин навора тамошо доранд агар ки шумо дар ҳамин навор мошини маҳқулӣ ки наёфта бошем дар комментар нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст то кадом сола то кадом сомона аз куҷо боша нависед мо пешкаштон мекунем лайка занем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузифи хетчбек сайстанои зур соли бароишаш 1998 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дар мошин кондитсионердор дусон аз будай чихолакҳои фасон яксола ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ мошинча мегӯяд беҳтарин ҳолат дискаҳои списни балоношам хай нав буда мошин хай дар навор хай тоза метовад. нархи мошина мегӯяд 48 та мегӯем бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе тоқа сума мегӯяд алиш намешад нархи мошин 48000 сомон аст бо муомила доштаем яксола ҳуҷҷат утил кардагӣ мошина мегирӣ фақат тай мекунӣ. خب این همین رقم مگافونی صاحبشون اخیرش 99 شخصانی که میخریم مرامت زنگ زنیم. دوستان از نگفتن همونا که ما رکلام میکنیم ماشینای خونه زمینه کوارتیر چیزی که برای فروختن باشد مرامت در رقم‌های واتساپ مراجعه کنید واتساپ در صورت معلومات رو کنید رکلام میکنیم و خواهش کنم نواری ما رو در رفیقاتون پلیسش کنین چی مارک ماشین در کلاس نویسه پیشکشتون میکنیم. میگذاریم با ششم ماشین فروشی Lexus RX аст баъдон ки Lexus RX серияс аст ки соли бароишаш 2005 сола сӯзишфурӯш газ бензин мотоша 2.4 гуфтага аст бо хахтон аниқ мекунед коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин дар шаҳри Бухтар буда нархи мошин 74000 сомон аст ки намедонам чанд арзон мекунам бо хахтон аниқ мекунем ва рости гап расходшам нагуфтам ки чӣ расход дорад ва чӣ камбудӣ дорад. нархи мошин 74000 сомон аст қарор дорад дар шаҳри Бухтар 2005 сол Lexus RX нехали светои асфални маромат хай мақсад кадом тудаги маҳбуб боша бо занг занен маълумотои аниқ ва пурраша гирем. хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатои мо ялайкира дареғ надорем чӣ маркаи мошине ки ба шумо дар кор аст нависем мо дар видео оида мошинаи гуфтагишро пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум трактори фурӯшӣ тракторои фурӯшӣ аст баъдон ки беларуски буда 81 буда намедонам хеле соли бароишаш мегӯяд 2010 сол аст ҳолаташ мегӯяд хуба ягон кор надора мегӯяд фақат мегирӣ кор мекунӣ мақсад мотор коробка ҳамаш соза мегӯяд 2010 сол мегӯяд ягон кор надорад. нархи трактора мегӯяд 123500 сомон ҳамин хел нарша мондиасебшон ҳам 123000 сомон обшин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ яъне ҷалолиддини балхӣ дӯстон қарор дошта 120000 сомон аст бо хай муомилаша худон мекунем. ин ҳамин рақамҳо мегафони соҳибшона кадоме ки мисол трактор хар аст беларуски маромат занг занед тоқа суми холя мегӯяд алиш палиш намешавад ва мегӯяд беҳуда норад ки фақат харидории конкретно маромат занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-Class сечка соли бароишаш 1994 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин мотори 1.8 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд 100% мегӯяд фақат як краска мекунӣ тамом газ бензин мегӯяд ҳардаш кор мекунад ҳуҷҷати солона мегӯяд дорад утилизатсия кардагӣ ҳаст мошин мегӯяд фақат як нарӯшка мегӯяд краска мекунӣ тамом 4 та электропакет мошин мегӯяд сечкаи элеганта аккумулятори пачка
بعد دوستان عزیز نرخ ماشین نرخ اخیران موندگی هستن 26500 سومون نرخ اخیرش میگه التماس بگذار دیگه میگه که ناراحت نکنی نرخ ماشین 26500 نرخ اخیرش فقط یه نروشکا کراска میکنی دیگه همش میگه 100% ماشین در شهر دوشنبه این رقمای بیلانی سویشون 01 مرا دیگه معلومات خودتون گیریم میگذاریم با نهم ماشین فروشی خوندای پورت راسای بادران که ماشینای برکاش соли баривишаш мегӯяд 2000 сол астад дӯстони азиз 6 та балонш мегӯяд пачкай хадавой мегӯяд кардаги астай мотор мегӯяд соз астай дӯстони азиз хоб хайнем хеле маълумот астай нашуд ҳуҷҷатош мегӯяд надорад техпаспорт надорад мегӯяд бу чидаги астай бо хатон аниқ мекунем нархи мошин мегӯяд 49000 сомон астай бо муомилаи хуб дорад ва хундаи порти айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахшда 49000 сомон астай бо савдо муомилаш дар назди капоти мошин ин ҳам аст рақамои тисели соҳибшон шахсоне ки мехарин ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмида дар ҳамин рақамҳо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзон мекунад мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон Opel Astra F бояд хечебек нархи арзон кади соли бароишаш 1993 ҳастай ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литрай коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад хай ягон ҷош кор дорад мошин мегӯяд содаи хей нархи мошина мегӯяд 15000 мегӯем бо арзон ва муомила мегӯяд мекунем соҳибшон ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи воседа 15000 сомон аст бо савдо мешавад ин рақамошон аст ахираш 8390 шахсоне ки мехарин ягон маълумоти иловагӣ мехоҳед марамат занг занед дӯстони азиз лайкҳоро фаромӯш намекунем мезанем чӣ маркаи мошине ки ба шумо лозим аст нависа пешкаштон мекунем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Daewoo Tico ҳастаи баъдро ки инам хеле светои сирх Daewoo Tico соли бароишаш 1996 ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензин объём мотораш 0.8 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин мегӯяд созай хадавош мегӯяд 70% балон мегӯяд 70% дӯстони азиз мошин мегӯяд дуд намекунад масла намехӯрад хайнам хеле обши маълумот нархи мошин 8000 сомон астай хоб хатиқчон бо гап мезанед чанд қа муомила мешавад мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Торсун зоданики Регарда нархи мошин 8000 сомон астай то қа суми холия алиш палиш намешавад хоб ин ҳамин рақамҳои билияни соҳибшуда шахсоне ки мехарин ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмида марамат занг занед фақат харидории конкретна ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорин хона дорин замин квартира ягон техника аппарат ягон маҳсулот хоҳед ки дар фурӯш мондан марамат сурат ва маълумотро дар рақамҳои болобудаи нам WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорад чизе ки фурӯшӣ аст роҳи реклама мекунем ва одамое ки мошин харен дар комментария ҳастед ки чӣ марки мошин ба шумо дар кор аст мо пешкаштон мекунем ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда